ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд намуд мошинои нав ба навор гирифтем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ночунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марҳамат дӯстони азиз, ё ки биёред сиёнка мекунем, ё ки сурат маълумотро роҳӣ кунед дар WhatsApp, мо дар видеои оянда реклама мекунем. Дӯстони азиз, дар имза чӣ навор мо мақсад ки ба навор гирифтем ба шумо нобар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб ҳастад Daewoo Nexi бо нархи арзон, ВАЗ 2101 ҳастад дӯстони азиз, ҳастаи ВАЗ 2107, ВАЗ 2114, ВАЗ 2110 бача Opel Vectra дути яъне ки сотка, ВАЗ 2114 бача Opel Hatchback, Opel Caravan, Opel Sedan, Hyundai Porter бача Opel Vectra A ва Toyota Corolla D, Hyundai Avante дӯстони азиз ва Toyota Camry D ва дигар маркаи мошинаро ба навор гирифтем ки бо нархҳои арзон ва ба дӯстони азиз пешкаштон мекунем нархҳои арзон кард. Дӯстони азиз сечка печка дигар намуд мошинои арзон ҳам ҳастанд ки навори хуб шудаги ҳастанд, метавонед ки то охираш тамошо кунед. Дӯстони азиз, курси имзо бошад 120 сомон 70 дирҳам. Навор сар мегӯем, марҳамат, рафтем. Ассалому алайкум дӯстони азиз, марҳамат бачаҳо, Mercedes ML 320 бачаҳо срочно фурӯшӣ. Mercedes бачаҳо ML 320 срочно фурӯшӣ. Дӯстони азиз, мошина кузовиш ганда тоза, соли мошин бачаҳо 1999 соли бачаҳо, моторуш беҳтарин бе ягон расход. Дӯстони азиз, моторуш 2.8 бензин аст. Дӯстони азиз, коробка автомат аст, электропакет дӯстони азиз, лифт сиденё, люк, обогрев дӯстони азиз, шумоизоляция, мошин утилдор дӯстони азиз, мошин ба дӯстони азиз воздуха, яъне ки синят кардаги тайёра бачаҳо, леки документош қати солнаш бачаҳо дар вучидаги аст, срочно фурӯшӣ. Мошин идеалист аст, балонош ҳам мегӯяд пачка. Дӯстони азиз, нашод моторуш мегӯяд ягон расход надорад. Мошин 4 веда ба дӯстони азиз, мошин ба пулт заводӣ мешавад. Ай берун бачаҳо мошин яъне зажгани пулт катия дӯстони азиз, барои ки ба пулт заводӣ мешавад. Мошин бачаҳо расходи масъала хеле надорад, мақсад зури бадай. 4 веда бачаҳо, нархи мошин дӯстони азиз 75000 сомонӣ аст, бо муомила савдои хуб дорад. Ин мошин бачаҳо қарор дорад дар ноҳияи восеъ. Балон бачаҳо, утилизатсия, люк, обогрев дӯстони азиз, ҳамаш коробкаш ҳам мегӯяд 100% аст. дӯстони азиз, мошин срочняк аст. нархи мошин 75 та бачаҳо бо муомила савдои худ дорад. Мошин бачаҳо кожни салон обшим ҳамаи навортора дорад. дӯстони азиз, Mercedes ML 320. Ойди мошин ягон маълумот хоҳед, ягон саволо иловагӣ дар рақамҳои поёмда дӯстони азиз занг занед, ёки нависед. ҳардаш рақамҳои Россия, ҳардаш рақамҳои дастии WhatsApp, якдаш рақамҳои имо, ҳамин хел чиёш пайваст аст дӯстони азиз. мошин полни комплектсия дӯстони азиз, фулшамин ҳамаи навортора дорад. кожни салон. марҳамат, дар рақамҳо занг занед, дигар маълумоти пурраваниша аз рақами поёмда гирен срочно. Ина ассалому алайкум, 69000 сомон Toyota Corolla D Европа. Дӯстони азиз, 69000 сомон бо муомила дорад. бачаҳо, мошин 12 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. номеракҳои 60 бачаҳо падарка аст, бо инчунин кондитсионераш ҳам кор мекунад. дӯстони азиз, мошинча идеални састена. дӯстони азиз, хеле ки арзанда. дӯстони азиз, Европаи мошин свети синикати. ина марҳамат тамошо кунед. 69000 сомон бо мақсад ки ягон чи муомила савдои хубам мешавад. бачаҳо, балонош пачка, дискои фасон. Аки беруна ягон сарапина, марапина, ягон майдак дорад дӯстони азиз. Обшивкош тозака, электропакет дӯстони азиз. Центра замон чихолакҳои фасонак мондаги аст бачаҳо. коробка механика дӯстони азиз, Европа механика мешавад бачаҳо. консечаш ях мониторчаи хушрак мондаги аст дӯстони азиз. тарпидош ягонаш кандагӣ мондаги нест. ина марҳамат тамошо кунед. дӯстони азиз, салонш хеле тоза аст. дӯстони азиз, мошини Европа бачаҳо, солаш 2008 аст дӯстони азиз. номеракҳои мақсад ки 60 бачаҳо падарка аст. ина марҳамат. дӯстони азиз, хеле ки баъзе ҷош ягон сарапина парапина инҷода мегӯяд, як мақсад як дед мегӯяд камтарак ба мошин шухруш мегӯяд, хай чӣ накардем. обшим хай камаки дӯстони азиз, сарапина ягон корпор дорад, ягон беруна ягон мелич доштааст. мошин бачаҳо 2008 аст. мотор дӯстони азиз 1.8 дуал аст. мотор бачаҳо 1.8 дуал аст. 69000 сомон дӯстони азиз бо муомила дорад. 12 моҳи дигар бачаҳо ҳуҷҷат дорад. обшим ҳуҷҷатчам нав кардагӣ мегӯяд соҳибшон. мошин дар шаҳри бохтар бачаҳо дар ноҳияи гушонёнда қарор дорад. 12 моҳ ҳуҷҷат, мотори 1.8 дуал дӯстони азиз, 2008 соли мошин, мошини Европа дӯстони азиз, механика. 69000 сомон бо муомила савдои хуб мешавад. марҳамат, срочно. ина марҳамат бачаҳо, 27000 сомон Opel Hatchback дӯстони азиз, свети папирус. бачаҳо, мошин
яъне ки солона дақме кадаги аст дӯстони азиз. Краскашам навай бачо, утилизатсия ҳуҷҷатош ҳамаш кадаги бачо 27000 сомон, яке ҷои сумгириша дига ягон сум арзон намешавад. Марҳамат тамошо кунед бачо. ҳолати балонош мақсад ки пачкай балон малон краскаш намекунем. Мошинча тозакай, свети папирус бачо. Обшискошам тозакай дӯстони азиз. Чухлакошам фасона дӯстони азиз. Коробка механика, торпедошам тозаки хушракай. Ина марҳамат тамошо кунед бачо. люкам доштай дӯстони азиз 27000 сомон ҷои сумгириша без савдо. ина марҳамат тамошо кунед. Мошинча дӯстони азиз идеални состояние. Мошин 96 сола дӯстони азиз, бе расход. Документҳо дӯстони азиз 2026 кадаги аста. Свети папирус. дӯстони азиз чӣ хеле гуфтам нархи мошин 26 та бе ягон мақсад ки 27000 сомон бачо бе ягон савдо. Охири на бачо 27000 сомон бе ягон савдо дӯстони азиз. Мақсад ки мен мошина мегирем. Мошин бачо чашкош бе ягон варита. Аки мошин бачо ҳам хамеша мошин дар шаҳри Бухара сирошна омада бидем арама. Ассалому алайкум дӯстон, ина марҳамат бачо Hyundai Porter D срочна фурӯшӣ бо нархи дастрас. Дӯстони азиз Hyundai Porter D солош 2006 бачо, сӯишфориш дизели, моторш 2.5 бачо, коробкаш механикае. Дӯстони азиз мошин мегӯяд бениҳоят мегӯяд тозака, яъне ки дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Дӯстони азиз балонш мегӯяд пачка задагӣ, хадавошам кадагӣ. дӯстони азиз тоқа суми холӣ аст, пули нақдӣ фурӯхта мешавад. Нархи мошин бачо 75000 сомонӣ бачо бо муомила савдои хуб мешавад. дӯстони азиз мақсад ки Hyundai Porter D дӯстона як нестай 2006 чармоҳаи бачо. мошин Корея срочна фурӯшӣ. ин мошин қарор дорад дӯстони азиз дар ноҳияи Қумсангир. ҳолати хадавой, ҳолати балон мега пачка фақат камбудиш мақсад ки документош пӯчтага дига ҳама чиз дӯстони азиз ҳастай. дӯстони азиз мошина омада ай пеш бинем мегӯяд мақсад ки муомила савдои хуби хуб дӯстони азиз доштай. дар пои рақамҳои дастиша омада рақамҳо ҳам дастӣ ҳам рақамҳои WhatsApp, имо пайваст ҳастай. барои мошин дар ноҳияи Қумсангир метавонед ки занг занед маълумоти пурраша худтон гиред. ина марҳамат бачо я Opel Vectra срочна фурӯшӣ. дӯстони азиз соли мошин 1994 солаи бачо, сӯишфориш бензини холе дӯстони азиз мошин мегӯяд газ надорад. дӯстони азиз мошин хеле мега як даст кашиса мега состоянияш мега бачо созай. мошин люк дорад дӯстони азиз то охири сола ҳуҷҷат дорад бачо. мотор 1.6 дӯстони азиз модула, яъне модула мақсад мошинча мега зурай. хадавоиша мега як 80% 90% ҳаста мега бачо. мақсад ки балоноша мега навасе адрес бачо ноҳияи ёвондай. камбуди мошин бачо кам мега мақсад дудкини дора кам ки дора мега соҳибшон хай бо баи хотир мега мақсад ки сумпумша мегзарем. дӯстони азиз вариантҳои алишам бошо ба ягон мошини арзонтарам мега алиш меша бо хай болоиш масият мекунем. обшим нархи мошина 24000 сомон гуфтаистам бо мақсад ки муомила савдои хуб дорад. нархи мошин бачо 24000 сомон бо муомила савдои хуб дорад. мошин ҳам люкдор, мотор бачо модулай, бензини холӣ, чухлакҳои фасл светаш мақсад ки хеле дӯстони бардови свет, яъне ки олучаги светае. нархи мошин 24000 сомон дӯстони азиз муомила савдои хуб мешавад. мошин дар ноҳияи ёвон 94 сол Opel Vectra мақсад ки тоза краскаш ягон ҷош кор надорад. дӯстони азиз якта рақамҳо мондагаст, рақамҳои дастия кор мекунад, рақамҳошро WhatsApp дорад. дига маълумоти пурраниша худтон занг занед, ҳамаш аниқада гирем марҳамат. ина марҳамат. ассалому алайкум дӯстони азиз. Шкода Rapid астае ки срочна фурӯшӣ, ҳам фурӯшӣ бачо ҳам алишӣ. агар ягон мошини қиматтарам боша болои сум метиҳад мақсад ки алишам мекунам бачо срочна фурӯшӣ. дӯстони азиз мошин номери расиски дорад, ҳозир бо ҳамаша мефаҳмонем. хоб дӯстони азиз Шкода Rapid солош 2014 бачо, сӯишфориш бензин, мотор 1.4 дӯстони коробка механика. дӯстони азиз мошин 100% нахадаст, ягон кори сериози надорад. мошин идеални состояния, ягон сарапина, ягон мақсад ки ягон хеле коро дошта, мақсад ба хайре. хоб бачо нархи мошин 53000 сомон аст бо муомила савдои хуб дорад. ёки ба ягон мошине ки агар боша дар Тоҷикистонам алишам меша бачо, ёки дар Россия метавонед варианта печкаш кунед. дӯстони азиз нархи мошин 53000 сомон аст бачо, мақсад ки номери расиски дорад. мошин берастамошка, касоне ки агар хоҳан Россия барам меша, касоне ки агар хоҳан растамошка кунанд ин хела меша. обшим ҳам вариантҳои алиши дар Тоҷикистон, ҳам вариантҳои алиши дар территорияи Россия дӯстони азиз дорад. адреси ин мошин ҳозира мо дӯстони азиз мақсад ки душанбе мошин обшим дар душанбе айни ҳол
қарор дорад. дӯстони азиз, агар аз тамошаш кунед тақрибан қатъи утилизатсияш ягон 20000 22000 мешавад. агар ки касоне ки агар хоҳанд ҳай када дар ратори Москва раванд, ин хеле мешавад. обшим варианти алишам дорад, сумаки 53000 сомон бо муомила савдои худ дорад. бошида Душанбе, рақамҳои Россия ва рақамҳои дастӣ маромад. дӯстони азиз, номере ки мондагӣ аст танҳо WhatsApp-ош кор мекунад. мақсад ки рақамҳои мегафони Тоҷикистон не ки тоқа WhatsApp-ош кор мекунад. мақсад ки программаҳои зангош кор намекунад бача ва номерои поёнгиш рақамҳои Россия иш кор мекунад. маромад дӯстони дар WhatsApp шунависен ё ки дар рақамҳои Россия занг кунед, маълумотша гирен. ина маромад бачаҳо 7000 сомон мотоцикли фурӯшӣ. дӯстони азиз, мотоцикл дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотоцикли 200 кубаи бачаҳо ҳолаташ беҳтарин, ҳамаи наворотош кор мекунад. дӯстони азиз, як мақсад ки худшон мегӯяд бениҳоят мегӯяд ҳамира қимат харидагӣ ҳастем, ҳозир мегӯяд сум дар кор шудаем мефурӯшем. ҳамаи наворотош мақсад кор мекунад бачаҳо, як даст гаштагӣ ҳастем, ҳамира худшон чақи пеш харидиян, обшим навай сайсани зури бадаем. адрес ё бардоро мақсад ки чӣ мешавад, шаҳри Бухтар, яъне Қазиқала. дӯстони азиз, нархш 7000 сомон аст, бу хам ягон сум мегзарам. 200 кубаи бачаҳо мотоцикл идеални состояния. дӯстони азиз, 7000 сомон камтарак бу муомила мешавад. якумаш рақамҳои тисел дастишон модаги тисел. дӯстони азиз, рақамҳошон кор мекунад тисел. ва дуюмаш рақамҳои Россияи WhatsApp дорад. дӯстони мотоцикл сроша фурӯшӣ 200 куба бачаҳо 7000 сомон бо мақсад муомила савдои хуб мешавад. оиди мотоцикли ягон маълумот хоҳед, ягон саволо иловагӣ дӯстони азиз, на маромад занг заред, ҳамаша шумо дар фаҳмода ва дӯстони азиз арзон мекунад. маромад срочно. ина маромад бачаҳо ВАЗ 2101 хушрӯак. дӯстони азиз, срочно фурӯши мошинчаи дӯстони азиз молодёжни советский тайёр кардаги бовар кунед. мошина ранги Lexus кардаган. дӯстони азиз, мошин сидинош лифт ай Lexus мондаги аст, самбуфери бухаги бачаҳо, мотори 1 ҳафти полистерки ай мақсад приора мегад мондаги аст, бензини хола. дӯстони азиз, танировкаи садхуда то охири сола бачаҳо, электропакет, дискои фасон бачаҳо, свети худош. дӯстони азиз, ҳозир бо ҳамаша нишон то метавонед, бо мақсад ки нарх пахша ҳамаша мегирем на маромад срочно. тамошо кунед. ВАЗ 2101 дӯстони азиз, номерошам падаркай. балонои пачка мондаги дӯстони дискошам навай, мошинча беруна ягон онҷо кор надорад. десен хушрӯак. ин абшифкошам тоза акай бачаҳо. десен дӯстони азиз, сидинош лифта ай Lexus кадом сола намедонам мондаги чихолакои фасон бачаҳо, коробка механику тарпеда. дӯстони азиз, ягонаш кандаги нестен, бо дута электропакет кадаги дӯстони азиз. ҳардаш рӯшам нав бо гидравлики хушрӯак мега ягон мақсад сахт пағрез млоймакай. ина бачаҳо обшим салончашта гап нестай, мақсад хай бачаҳо меҳнат кардиян. балони ақибшон нав дӯстон бо инчунин самбуферҳои зуд дора мегам ҳосибшон. моториш 1 ҳафт бензини холӣ. 7 моҳи дигар 6 моҳига танировкам дора то охири сола. обшим вақте ки документош мега буд мешава уже буч дага бачаҳо хай мега сумша мегзарем. я чи хай ягон муомила бисёр неки. дӯстони азиз, мошина мегад хай расо кадаги аст. хай ба худшон мақсад мухлис дорам бачаҳо. светчан хеле свети хушрӯак. неки соли мошин бачаҳо 1986 солай. мошинча танировка бачаҳо, мақсад берунаш зурай. 1 ҳафт бензини холӣ. дӯстони моторош мақсад рӯ гидравлик, самбуфер, дӯстони аз электропакет, балонои пачка. хай мошинча ҳамин мешавад. кадоме ки мухлис бошад, мошин дар ноҳияти дағара 33000 сомон бачаҳо камтар муомила мешавад. маромад срочно. ассалому алайкум дӯстони азиз, на маромад бачаҳо 34000 сомон Mercedes бачаҳо элеганти тоза. дӯстони азиз, мошин бензини холия, мотор дӯстони 1.8 не. дӯстони азиз, мошин документош солона кадаги аст, 34000 сомон бачаҳо бо муомила дорад. мошинча идеал нест асена бачаҳо. хай бо мода пеш бинед. ина маромад бачаҳо тамошо кунед. мошинча қад қоматчам зурад. дӯстони азиз, свети золотисти, дискои рамашка, балонои мақсад ки 80% 70% аст. дӯстони азиз, элеганти тоза бензини холия мошин, мақсад газ паз ягон чи надора бачаҳо. моториш ди тоза хичай. ина дӯстони азиз, мошина хай моҳика накарда, тоза накарда овардиам. балоншам сиёҳ кадаги нест. мошинча срочно фурӯшия. ина тамошо кунед бачаҳо. 4 та электропакет дӯстони азиз, люк дора, люкшам кор мекунад. солона документ дӯстони азиз, моториш бе ягон расход. ина маромад дӯстони азиз, тамошо кунед. бачаҳо абшифкош тоза акай, чихолакошам фасона кай. дӯстони азиз, 4 та электропакет дорад. дӯстони азиз, коробка механика, тарпедош бошад, ҳамаш тоза акай. ина дӯстони азиз, ҳуҷҷатошам кадаги люкам дорад. дӯстони азиз, моториш тоза, мақсад ки дай бензини холия. хай аки бачаҳо ягон ҷой хеле ягон сарапи надорад, мақсад аки бемошини берасход намешавад. десен капотош хай ягон ҷагони расход дора. агар
Аки краска не на кинамеш краскаш на кемеша просто аки ягон ҷо мақсад ки камаки ягон сарапи надорад. Дӯстони азиз, мошин дар шаҳри бухта дар ноҳияи Кушониёнае 34,000 мега барчо биен мошина биен бо ягон сум муомила мекунад ки мотори зур кор карда 4 та электропакет ҳар чӣ мекунад мошинча идеал дискои рамашка кати варкин нархи соз марамат срочно занг занед. Ина марамат бачо 18000 сомон ваз 21010. Дӯстони азиз 18000 сомон аст бо муомила савдои хуб дора срочно фурӯшад. Мошин соли 2001 бачо мотори 1.5 вагони нав мондагӣ аст. Моторш мегад аймоска мегад нав мегад пазака совардагӣ аст. Мотори вагони нав мондагӣ. Дӯстони азиз мошин электропакет дӯстони азиз старт стоп самбуфери зур монитор бачо ҳама чӣ дора бачо мошина хеле бо спойлер бачо ҳар гуна фарои света музика хай обши мошина молодёжник кадан дӯстони азиз срочно фурӯша ба свети радной яхича бачо хеле свети золотисти ина марамат тамошо кунед бачо балноша мақсад ки пачка дӯстони азиз 18000 сомон аст бо мақсад ки муомила савдои хуб дора срочно фурӯша ина марамат бачо тамошо кунед 2001 дӯстони азиз мотори 1.5 ҳам газ ҳам бензин мотори пачкаи вагони мегад мондагия ина тамошо кунед дӯстони азиз обшивкаошам хай тоза ка чӯш хай ручной бида чӣ холакҳои сирх мондагӣ аст коробка дӯстони азиз механика мониторчаи фасон бачаҳои надисин хай старстоп электропакета чанд намуд функсиё кардагия мошини яка советский яка бигем салони мақсад мошини нав нест ине ки бисёр советский хай кадя молодёжни бачаҳо меҳнат кардиан 18000 сомон бачаҳо бо ягон сум муомила мешавад дӯстони азиз бо хай мақторшам нишон метавем бо ишам бибинем ина бачо мотори мошин комплект мега нав мондаги аст бачо газшам нав установка кардагӣ аст аккумуляторшам бачо пачка обши мотор бе ягон расход дӯстони азиз мошинча хай идеал дӯстони азиз нархи мошин 18000 сомон аст чӣ хеле гуфтум бо мақсад муомила мешавад бачо ай мошинча ҳами хай мешавад агар танировкаш намерад тамоми танировкаш мекунӣ тамом 18000 сомон бачо бо муомила мешавад марамат срочно мошин дар ноҳияи қумсангӣ ина ассалому алайкум дӯстони азиз ваз 2107 тозак бачо ина мошин ҳамагӣ 90000 бачо пробег дорад мақсад ки радной пробегаш 90 дорад дӯстони азиз срочно фурӯшай соли 2011 бачо моториш 1.7 дӯстони азиз бензини хойлай мошин синияти тайёра бачо мақсад самофорои харбуза бачо старт стоп мошинча хай дига бетариф дӯстони азиз пробег мошин вообще камай соли 2011 срочно фурӯшай ина маромат тамошо кунем дӯстони азиз мошина ягон ҷо дурна беруна ягон ҷош мақсад кор надорад хеле свети як аҷоиба ки бачо хеле хокистаранг бигем ки мақсад металлика ё ки намедонам хеле ранги нуқрага бача мошинча светаш мақсад зури бада бачо ина маромат тамошо кунем срочно фурӯша дӯстони азиз балнош ҳар чораш пачка ягон ҷо мақсад беруна кор надорад дӯстони обшивкаош тозаакай чихолакҳо дӯстони ахичаи мақсад ки скамайкои хича бачо коробка механика торпедо ягон ҷо кандаги пандаги неста бачо старстопам доштай бо дӯстони азиз самбуфораи харбузагӣ дора мақсад ҳамагӣ 90000 бачо пробег дора 90000 бачо соли 2011 дӯстони азиз бензини холияй мошини синияти тайёра дӯстони азиз нархи мошина 31000 мегам бачо бо мақсад ки муомила савдои хуб мешавад 31000 бачо не ки мошин на самом деле тоза 31000 бачо бо муомила савдои хуб мешавад мошин дӯстони азиз утил дора фақат ки документош буч шудагӣ срочно мошин дар шаҳри бухтар омода ай пеш бинем марамат бачо 14000 сомон дайвон некси 2 дӯстони азиз 14000 сомон бо камтарак муомила мешавад бачо мошин нами 2 моҳ пеш документ кардага дӯстони азиз 10 моҳи дига мақсад ки ҳуҷҷаташ ҳаста дӯстони азиз утилам дора мошин корейский вариант бачо некс яга поли дурун беруша бачо дикадагиам мақсад ки бачо меҳнат кардан дӯстони азиз бовар кунен ин 14000 да бовар кунед якша мегирӣ бо темболи бампер торпеда дӯстони азиз ҳамаш обшивкош мақсад ки дайвон некси дикадагия дӯстони азиз мошинча соза хеле бо камбудиша мегем срочно фурӯшай ина маромат дӯстони азиз тамошо кунед дӯстони азиз мошинча мақсад ки беруна камакӣ хеле кор дорад дӯстони азиз десен обшивкош тозака айдайво некси 2 мондаги аст 4 та электропакет дӯстони азиз хай чихолошам мақсад ки бад нест тозака мақсад коробка механика дӯстони торпедошам бачо айдай мақсад обшивкошам дӯстони азиз ҳамаш айдайво некси 2 мондагиам потолокош ягон ҷош кандаги мандагӣ нест дӯстони азиз хушвака дӯстони азиз мошин утилизатсия документҳои солона бачо кардаги аст хай дидеса ин ҳамҷо дӯстони азиз камбудӣ дорад не бамперош мақсад кор дошта агар касоне ки бубган агар расход кунем бо мекунанд
ям бачо бампери пеши бампери ақи бачо камакӣ якӣ мақсад кор дорад ақи бахайр мақсад пешиш бисёртара кад дӯстони азиз десен бампери ақи бам кор дошта дӯстони азиз соли мошин 1994 соли мақсад неки соли 2011 кадагай бачо дайво некси 2011 кадагай 14000 сомон бовар кунед нархи арзон бо муомила дорад дӯстони азиз мошин дар ноҳияи кушони дӯстони азиз қарор дорад 14000 сомон бачо камтарак муомила мешавад марамат срочно метунен мошина омада пешне марамат срочно дӯстони азиз номерои 0003 падарка ки мега ки ҳамин чӣ мошина дӯстони азиз срочно фурӯши номерои 0003 бачо туҳфа срочно фурӯши дӯстони азиз ина марамат хундай сивик дӯстони азиз полни комплексаи фули фул солаш 2009 мотори як гаштай бачо сидинош бачо маш лифтай кожа дӯстони азиз абагрев сиден ахлажден сиден дӯстони азиз консентрашаш як то охири сола ҳуҷҷатам дорад бачо мотори як гаштай солаш 2009 дӯстони азиз мошин агар хато накунад ба филм корея мешава бачо срочно фурӯшад дӯстони азиз ҳамаи навотош кор мекунад ина марамат тамошо кунед дӯстони азиз бо гап мезанем бо нақша мегем ҳолати балош бачо пачка дискои фасон мошин беруна ягон ҷо мақсад кор надорад дестен тозаакай обшивкошам тозаакай дӯстони азиз 4 та электропакет регулировка бакпо дӯстони сентра замок хай обшив ҳамаи функсия дошад дестен чихи обшивко тозаакай дӯстони азиз камеко полни кожа бачо абагрев дӯстони азиз сидонлиф дӯстони азиз ахлажден абагрев коробка автомат дӯстони азиз мониторчаи мақсад фасона консенча як дӯстони дупара мултиру режим эко обшив мошинча бовар кунен як гала функсия дорад самбуфураш бовар кунен як мақоми зурае ки ира ака одамое ки ҳай кадаган бачо ҳамо медонанд мақсад я дӯстони азиз мошинча бовар кунен идеал номеракои 00 бачо туҳфа ина марама мошинча хуш ва ки базеба дӯстони азиз ҳамин мошина рости гап 97000 ам қа гирифтан ҳамин рози мегӯяд срочно мегӯяд сумда кушта мегӯяд бо нархи арзон мондисиям 69000 сомон бачо бо муомила савдои хуб дорад то охири сола мақсад ҳуҷҷат бачо мотори як гашт берасход коробка автомат дӯстони азиз састяниш дури бар мақсад мошина шумо ягон расход намекунед фақат давиш мекунед ҳай мекунед мегардед 69000 сомон бачо бо муомила савдои хуб мешавад оиди мошин ягон маълумот мехоҳед ягон саволу иловагӣ шумо занг занед ба шумо фаҳмода медиҳад марамат срочно мошин дар шаҳри бохта 69000 сомон бо муомилаи савдои хуб мешавад марамат срочно ина марамат бачо 19000 сомон ваз 21014 дӯстони азиз 19000 сомон бо муомила савдои хуб дорад срочно фурӯши солаш 2004 бачо мотори 1.5 экономия дӯстони азиз то охири сола ҳуҷҷат утил дӯстони азиз кадагаса балоношон бачо пачкаи света десен дӯстони азиз номеракошам бо баранги мақсад мошин бори названия мошин и падарка ина марамат тамошо кунед дӯстони азиз срочно фурӯши 19000 сомон бачо бо мақсад ки муомила дорад дӯстони азиз балонош пачка мошин ака беруна кор надорад дӯстони азиз мошин 2004 бачо обшивкошам тозакай дата электропакет дӯстони азиз бори хай рӯшноям дошта чихолои хича ба чихол кашдагӣ нест хай чихол мезанен ша мақсад ҳам чизои хичай хай фура мешӯен чо ки нав мезанен коробка механика дӯстони азиз мактафони простои айхидош бачо тарпедошам кандагӣ нест ака дӯстони мошинои советскиам мақсад ака мошинои солои нандек нарх шуда арзанда бовар ки нархи расрас модисан соҳибшон дӯстони азиз номеракои ваз 21014 номеро мақсад ки туҳфа то охири сола бачо ҳуҷҷат дорад 1.5 мотори экономи ина марамат дӯстони азиз ин аҷош бачо камтара камоди дошта мақсад ҳамёра бо як чӣ мекунем як краскаш тоза бад неста бачо свети кристалл меган чӣ меган бачо ҳам хали света 19000 сомон дӯстони азиз бо мақсад муомила мешавад то охири сола ҳуҷҷатам дорад бачо мошин дар шаҳри бухта қарор дорад дӯстони азиз оиди мошин ягон маълумот кунед ягон саволу иловагӣ дар рақамҳои поёмда занг занед ба шумо маша фаҳмода ва дӯстони азиз арзонам мекунам мошина пеш бием бачо савдо када гирем барама срочно ина марамат бачо як хундаи портери яги срочнаи фурӯшӣ дӯстони азиз портеро мегӯяд идеални сайстияне мақсад ки портеро бачо дар шаҳри душанбе гаштаги ҳастай сайстиянаш мегӯяд зури бадай мошина хай моҳика накарда сиёнка карда роҳӣ кардан дӯстони азиз срочна фурӯши портер як солаш 2001 дӯстони азиз 34 яъне ки саларка дизел бачо сайстияни идеални бачо то охири сола ҳуҷҷатам дорад дӯстони азиз мошин ай учет бировардагӣ тайёр яъне ки синияте бачо балонош мега 50 яъне ки 90% бачо навай мега соҳибшон хадавойшам дӯстони азиз мега созай нағзай мақсад ки хадавой намекунем бачо
мошин то қасуми хулиясаи вариантҳои алиш мега надорад срочна фурӯшаи мошин дар шаҳри Душанбе дар 46 микрорайонда қарор дорад. Рости гап мегӯяд мақсад ганда қимат ғалилагаса мега састаиш мега зура мега нарша 67000 мондиам бо мақсад ки муомила савдои хуб мега дорад. ҳуҷҷат утил синияти бачо тайёр фақат мегири кора заса сар мекунӣ. нарша мега 67 бачо бо муомила савдои хуб дорад мега сайсен мега зури бада. дӯстони азиз инами видеоро када роӣ кардан ха видео калтака бачо баъд кантар ношуштаи мошин дар шаҳри Душанбе. рақамҳои мегафони мобилон дастӣ ва рақамҳои ватсап шумо дагаса марҳамат занг занед.